Портери навбатӣ Вагон 2007, 884 80 88, интеркулер. Хеле ки моли бачаҳо, бародаро дархост кардан, интеркулер бисёртар шавад. Мана интеркулери навбатӣ 115 ҳазор кусиам бо савдо мешавад. Рафтем салон ба. Ҳозир ба русӣ када гӯем. Вагони 2007 год, 884 80 88, интеркулер, 115 тысяч получается у нас по цене, по курсу долларов примерно 10 тысяч, примерно 10 тысяч, так что можете позвонить. Вид обшивок у нас есть: центр замок, два электропакета, два электропакета. Вид салон, спальника нету. А получается, у нас длинный борт 3,15, а грузоподъемность у всех портеров одинаковые, 1000 килограмм. Друзья, секунда внимания. Ваша подписка и один маленький лайк очень сильно помогут продвигаться этому видео. Спасибо вам за него, вы крутые. Поехали дальше. По стандартам. Пробег 172 тысячи. По приборам у нас кондиционер присутствует и противотуманка. Скорость механик. Скорость механик. Салон чистый. А потолки тоже чистые, да. Так, каком точки харагом? Спальникаш хеле ки досим неста, потолоко тоза, пробегу 172-та, 172-та нишон додааст. Скорость механик панҷтаи, кондиционермо ҳаст, сиденьяҳо тоза, намудои бирка, мана намудои бирка. Агар дархост бошад, агар ҳамини пробегоша эваоша кодуша гифта мезанед, ҳамаш мебурод. Размер переднего колеца у нас 15 по стандартам, а задний у нас получается 12. 12, вот. Протекторы и передний, и задний, среднее состояние у нас. Среднее состояние. Вид борта, вот. Задний вид борта. Почему на русском? Почему на русском? А у нас братья из Узбекистана, Кыргызстана, Казахстана просят на русском, так как они не знают или не понимают на таджикском, поэтому стараемся угодить всем. Поэтому не судите строго. Намудои обшивка, намудои обшивка, намудои торпедин тоза будааст назар ба дигар мошинҳо. Торпедаш тоза, торпеда мана. Ҳозир ба мо маълумотро такрор кунем. Интеркулер гуфтем 2007. Интеркулер 2007, 884 80 88, 115 ҳазор кисам бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Ахо, майла. Сразу нархи гуфтан ку боша. Вагон 2011. Қай номери телефоншона худатон меёбед. Мегӯян илоҷ кида 126, 126, 100 ҳазор кисам бо савдо мешавад. Морди нав киди. Хуб, рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок ҳаст. Центрозамок ҳаст, намудои салон, спальникаш нест, борташ дароз, дарозии борт 3,15, пробег 296 ҳазорта. Пробег 296 ҳазорта, анҷи прибору, кондиционер, противотуманка, скорость механик панҷтаи будааст. Скорость механик панҷтаи. Намудои сиденья салафанкидаги маълум не, так, намудои бирка. Намудои бирка. Протектори балони пеш беҳтарин, зӯр, салонош тоза. На, соза хай як лочка номершону гуро метим. Як лочка номершону гуро метим. Балони пуш 12, балони пеш 15. Балони пеш 15, протектори балони пуш средний ҳолат, асабе ки камтар дандонаш кӯта, хӯрда шудагӣ. Мани намудои борти пушт. Пушташ ба вай задиг бас, фосфор задиг бас, бораи торик ба. Намудои балонои пуш, мана. Намудои балонои пуш средний ҳолат. Қай рангош болимени зӯр, нақс. Рангош нақс. Балонои пеш. Балонои пеш протекторош тоза, зӯр. Намудои обшивка. Намудои обшивка, намудои торпед, торпедаш тоза некен, торпедаш тоза. Хай, маълумот ҳозир бояд такрор кунем. Можно и на русском, да. Вагоны 2011, номер телефона 759 33 33. По цене у нас получается 100 тысяч сомонов. Можно еще поторговаться. CRD 126. CRD 26. А, так, у нас морда новая. Новая у нас морда. Сейчас. И все. Можете позвонить и узнать. Вагон 2009, 16 600. CRD 826, скорость автомат. 95 95 сом бо савдо мешавад. Намудои обшивка, чор электропакет, центрозамок, блокатори ойнаҳо ҳаст, блокатори ойнаҳо ҳаст. Намудои сиденье, нагуфта намонем, чордара, яъне ки семиместка, чӣ ки бародаро дархост кисанд охири вақто. Мана, семиместка ангистосим, 95 ҳазорта. Потолокош тоза, пробегош 297. Анҷа кондиционер, обогрев сиденье, обогрев боковинка, скорость автомат, скорость автомат. Сиденье тоза, балонои пеш, протекторош ваще гарени зиёд нақс. 15 размераш, борбардори 1 тон, хӯриши ваяш, топливаш 10, 12-та. Назар ба бордор, бебор бошад, агар бордор бошад, раҳи рост ба 12-та. Хай, баланди пасти боз зиёдтар будагист, неки раҳи рост ба бебор 9, 10-та мехӯрад. Намудои сиденье пуштам тоза, салонош тоза, мана, чехоло ҳамаш тоза. Обшивкаошам гап нест, зӯр, обшивкаошам зӯр. Ана, о о намудои балонои пуш, размер 12, борбардори, чӣ хеле ки гуфтим, 1 тон. Блин, на русском можно, да, сказать? Блин, как сказать, размер шин у нас 12, 15, значит, у нас 12 размер, задний и передний 15 размер. Грузоподъемность у нас получается 1000 килограммов, семиместка, семиместка, дизель, объем двигателя 2,5. На 100 километров у нас получается с грузом 12 литров, без груза 10 литров дизеля. Вот, вид обшивок у нас чистый, но постарались они почистить. Вот, вид торпеда. Торпеда тоже нормальная. Сейчас еще раз скажем, вагоны 2009 год, 916 6009, скорость автомат, CRD 126, 90, 95 тысяч, 95 тысяч сомонов на по цене у нас получается 95 тысяч, а по курсу доллара, ну, примерно 9, 9, 9,5, ну, примерно так получается. Можете позвонить и узнать.